Assalomu alaykum духтаро. Assalomu alaykum духтароне ки занҳое ки дар YouTube тамошо мекунед. Охирон вақтҳо чӣ хеле ки дидед эфир камтар дер шуд истодааст. Вақтам нарасид истодааст, лекин ҳаракат карда барои шумо дар мавзӯъҳои муҳим эфир гузаронида истодам ва метавонед дар комментарий нависед дар кадом мавзӯъ эфир шунидан мехоҳед ва ҳаракат карда дар Telegram ва дар YouTube будаги эфирҳоро тамошо кунед, барои он ки дар бисёри мавзӯъҳои муносибати зану мард ман эфирҳо кардаги ҳастам. Онҳо то ҳоло истодааст. Барои эфир такрор нашудааст, яъне метавонед ҳамонҳоро иҷро кунед, гӯш кунед. ҳаст бисёр дарсҳои бепул ва вазифаҳое ки барои муносибати шумо таъсири хуб мекунад. имрӯзанги мавзӯи мо дар бораи хиёнат мебошад. Шумо қатъи дар бораи хиёнат гап мезанем. Медонам ки ин он мавзӯе ки шумо ҷуддо ҳам дӯст медоред ва мехоҳед ки фаҳмед барои чӣ мешавад, дар кадом ҳолат мешавад, чӣ кор кардан лозим. камтар бошад ҳам имрӯз дар бораи ҳамин мавзӯъ гап мезанем ва шумо қатъи дар охири эфир як техника мекунем барои аз стресс, барои аз хавотири, яъне ки тревога буромадан, ки панически атака дошта бошад, шумо ба он кӯмак мерасонад ин техника. аз ин сабаб дар охири эфир иҷро мекунем ва чанд вақт шумо ба эфир накардам. аз ин сабаб табрик мекунам бо моҳи шарифи рамазон. худо ба шукр имрӯз 7-ум рӯз мебошад ки моҳи рамазон сар шуд. худо ба шукр, расонидагиаш ба шукр. шумо қатъи мо зинда ҳастем, рӯза гирифтем, дуо кардем, ният кардем. илоҳим расонад худованд ҳамамона. ва ҳозир фаҳмида истодам, охирон 2 сол фаҳмида истодам барои чӣ одамҳо ки мегӯянд ки рамазон барасонад, моҳи соли дигарам гуфта. маънояш калон будааст барои он ки кӣ ҳаст, кӣ нест. аз ин сабаб рамазони оянда баём соли 26 худованд расонад ҳамамона ва қабул гардонад ҳамаша дуоҳои моро. анакнун аз шумо хоҳиш мекардам ки агар овозам омода истодагӣ бошад, дастатонро бардоред, ки дар эфир ҳаст, баъд шумо қатъи сар мекунем. раҳмати калон. медонед, хиёнат ду хел мешавад, ду намуд мешавад. яъне хиёнате ки нохост шуд, худаш нахоста, яъне ки хиёнат кард. дар бораи хиёнати мард гап зад истодем, ки нафаҳмид. яъне мард бо ҷураҳо шегонҷоба рафт, дам гирифтан ва мумкин занро, духтарро чеғ задан. баъд ҳамин хел шуд ки худаш нахоста хоста хамхобагӣ кард. ё ин ки шуданаш мумкин хиёнате ки дониста, фаҳмида чӣ кор карда истодааст, хиёнат мешавад. ки ду намуд. аз ин сабаб ин ҷудо ҳам муҳим аст барои шумо қатъи кор кардан, барои шумо ин чизро қабул карда тавонистанатон, ки шумо бахшида тавонистанатон дар кор, яъне ки дар личная терапия, дар машварат. лекин шумо ба фаҳмонида истодам. албатта барои мо фарқ надорад дониста кардме хиёнатро ё ки надониста кардме. бисёриҳо ба хиёнат аст ва бисёриҳо бахшида наметавонанд. лекин боз ҳаст занҳое ки нормал қабул мекунанд, оддӣ қабул мекунанд ва мебахшанд. медонед, агар мард бо дигар духтаро навис карда истодагӣ бошад, яъне ки дӯстдорӣ карда ҷона масалан гуфта фақат навис карда истодагӣ бошад, онҷо ба алқаи ҷинсӣ набошад, зино набошад, дар ин ҳолат ба ин мард нарасида истодааст эмоцияҳо, яъне ки ҳисҳо. барои он ки дар переписка ҳархела ҳисҳо ҳаст, ҳархела ҳаяҷонҳо ҳаст, ҳархела ҷараёнҳо ҳаст, яъне ки
якдигарашро дӯстдорӣ карда дар бораи ҳар хела мавзӯъҳо гап зада ба якдигар чӣ пайдо мекунанд? Издивоҷ пайдо мекунанд, интерес пайдо мекунанд ва аз ин сабаб ҳам хиёнат мешавад. Лекин агар ин хиёнате ки як бор не дар давоми вақтҳо такроран шуда истодагӣ бошад, ин ҳолат бисёртар диққати шуморо талаб мекунад дар кор бо психолог. Ва савол: барои чӣ хиёнат мешавад? Аз чӣ сабаб мешавад? Сабабаш ҳама вақт ҷудо ҳам гуногун ва нест ягон ҷадвале ки гӯем агар хушрӯ бошӣ, агар безеб бошӣ, агар фарбех бошӣ, агар хароб бошӣ, агар ихелин бошӣ, гуфта хиёнат накунад мард. Ба духтаре ки ҷудо ҳам хушрӯ ҳаст хиёнат мекунанд, ба духтаре ки на он қадар зебо ҳаст ҳам хиёнат мекунанд. Ва хиёнат фақат ба хароб ёки ба фарбехо намешавад. хиёнат мешавад ҳама одам ба неё, лекин барои хиёнат ягон параметр лозим нест гуфтани ҳастам. Анакнун барои чӣ шуданаш мумкин хиёнат? Якумаш аз сабабе ки дар оилаи шумо нест баланс, тарозу. Яъне агар шумо барои шавҳаратон фақат талабкунанда шуда мондагӣ бошед, яъне дар муносибатҳо ҳаст қонуни баланс, яъне ки вақте ки ту ба метиҳам ва туям медиҳӣ. Масалан, агар мо шумо қати муносибат дошта бошем, агар шумо ман ба якта қантед, якта конфетка тед, якта шоколад тед, ман шумо ба дута гардонам бояд ки. Ва ин баланс, ҳамин хел ман шумо ба медиҳам, шумо ман ба медиҳед, ин баланс мебошад. Вақте ки фақат талаб кардан ба мегузарем, ту манро бояд ки дӯст дорӣ, ту манро бояд ки бисёртар ман ба эътибор диҳӣ, вақт ҷудо кунӣ, дӯстдорӣ кунӣ, дӯст дорӣ, ҳамин хел гуфта талаб кунем, лекин худамро барнагардонем, дар ин ҳолат ҳам хиёнат шуданаш мумкин, вақте ки дар муносибатҳо баланс нест. Дуюм сабабаш: агар ки ба модаратон монандӣ дошта бошед, яъне ки ба модаратон лоиқ шудан ба ҳаракат кунед, лояльнӣ бошед, яъне ки родовая лояльность гуфта меноманд бо забони русӣ дар психология. Агар ки дар оила ин ҳолатро дидагӣ бошем ки падар ба модарамон хиёнат кард ва мо ҳам ба модар монанд шудан ба ҳаракат карда, ҳамин ҳолат пайдо мешавад, яъне ки ба модар монанд мешавем, ба модар лоиқ мешавем. А духтаро ҷудо ҳам модарамонро дӯст медорем ва ба фикрамон бессознательно худамон надониста агар ба модар монанд набошем, агар модар бар ин зиндагӣ накунем, гӯё ки модар моро қабул намекунад. Ҳамин гуна фикри нодуруст ҳаст, яъне ки на бессознательном уровне дар ҳамон мавқеъе ки шумо худатон намефаҳмед, дар саратон, шууратон ҳамин фикр ҳаст, ҳамин установка, дастур, лекин худатон ин чизро ҳоло то охир намефаҳмед, намебинед. Лекин ҳамин хел сценарий ҳаст ва дар бораи ин мавзӯъ мо бисёртар дар терапияи модар гапзадагӣ ҳастем. ҳамин гуна агар дар оила дидагӣ бошем чӣ хел падар хиёнат мекунад ва модар чӣ хел тоқат кардааст дидагӣ бошем, ба модарамон лояльнӣ шудан баям хиёнат шуданаш мумкин. сеюм сабабаш дар он шуданаш мумкин ки ҳаст сценарии ҷабрдида ва таҷовузкунанда. Яъне дар ин сценарий ҳаст дута рол, дута шахс, ду одам, шумо ва шавҳаратон. Шавҳаратон таҷовузкунанда мешавад, хиёнаткор мешавад, шумо ҷабрдида бечора мешавед. Ва аз ин сценарий биромадан камтар бошадан мушкил аст, барои он ки ҳама ҳам намефаҳмад ки дар роли ҷабрдида истодааст. ҳама ҳам намедонад ва намефаҳмад ки аз худаш бечораро сохта истодааст. Яъне ин ҳам
аз кӯдакӣ ба майнаи шумо дастур карда сохта мешавад. яъне шумо албатта дар кӯдакиятон аз атроф ин ҳолатро мебинед ва ин сценарийро ба худатон гирифтанатон мумкин ки вот ба шумо хиёнат кардан ки шумо ба хиёнат мекунанд, шумо бечора ҷабрзида, онҳо бошад ганда, зӯровар, таҷовузкор, абюзер. дигар сабабаш агар ки дар оилаи шумо бошад одаме ки исключённый из семьи, бо забони русӣ яъне аз оила ҷудо шудагӣ, яъне дар ЗАГС ҷудо шудагӣ не, дар оила падар, модар, бобо, биби, тағо, амма, хола ҳастанд. як кас мурад ӯро аз ёд буроранд. як кас кушта шавад, дар бораи ҳамон духтар гап назананд. як кас ба ягон ҷо шавҳар карда равад, ӯро оқ кунанд, тамоман аз ёд буроранд, яъне ки исключённый аз оила берун кардагӣ шахсҳо бошад дар оилаи шумо, дар системаи оилатон, хиёнат сар мешавад. яъне ки системаи оила мехоҳад ҳақиқатро, яъне ҳамон аз оила берун шудагӣ шахсро бояд ки ба ёд биёред, бояд ки эътироф кунед. ин аллакай радаваю психология, яъне ки психологияи аҷдодӣ гӯем ҳам мешавад, вақте ки сабаби хиёнат аллакай на радавом уровни, яъне ки дар дараҷаи род, аз сабабе ки аз оила, аз системаи оила якта одам берун шудааст, аз ёд буровардан, дигар дар бораш гап назадан, оқ кардан, қабул накардан. дар ҳамин ҳолат ягон кас бояд ки ҳамин тақдирро такрор кунад ва ба зиндагии шумо дигар зан кош мешавад. дигар зан ин ҳамон любовница, яъне ки маъшуқа, ёки дуюм, сеюм, чорум занҳо. боз чӣ сабаб дорад? баъзе мардҳо хоҳишҳои худро бо занаш амалӣ гардонда наметавонад, барои он ки ҳаст нодуруст стереотип, яъне ки гӯё бо зан муносибати дӯстдорӣ кардан мумкин не, гӯё ки зан фақат барои корҳои хона дода шудааст, фақат барои фарзанд зоидан дода шудааст, барои дӯстдорӣ кардан, барои эҳсосотҳоро ҳис кардан, барои хандидан, хушбахт шудан ягон дигар шахс лозим барем. яъне ки ҳамин хел фаҳмиш ҳаст дар оилаҳое ки мо калоншудагӣ ҳастем. аз ин сабаб мардҳо бо занаи худашонро озодона ҳис карда, хоҳишашонро озодона гап зада эътироф карда наметавонанд. ва вақте ки бо зани худ хоҳишҳои худро амалӣ гардонда наметавонад, ӯ интихоб карданаш мумкин ки бо дигар занҳо ин корҳоро кунад. фаҳмо шуд истодагӣ бошад, метавонед дар комментариё плюс монед ё ин ки дастатонро бардоред. фаҳмо шуд ҳозир чизе ки ман шумо ба фаҳмондам? хам бошад ёки плюс монед, ёки дастатонро бардоред. баъдан медонед духтаро, вақте ки зан бисёр шавҳарашро идора карданро дӯст медорад, яъне ҳаст духтароне ки занҳое ки дар оила зиндагӣ кардан ва дар ин оила модар главный буд, модар роли асосиро мебозад ва охирон гап айни модар мешавад. падар заифтар, мумкин падар оромтар, падар он қадар гапи худашро намегӯяд, гапи модараш фақат ҳисобида шавад дар оила
вақте ки духтар оилаи худашро месозад, ӯ дар оилаи худаш чиро дидагӣ бошад, ҳамон корро мекунад. аз ин сабаб агар шумо дар ҳамин гуна оила зиндагӣ кардагӣ бошед, калон шудагӣ бошед, модаратон далер мардона бошанд, гапашонро гузаронанд, падаратон бошад ором бошад, модаратон ҳамаашро идора кунад, дар ин ҳолат шумо худатон нахоста надониста боз ҳам ба модар монанд шудан ба ҳаракат мекунед ва шавҳаратон ба озодиро намедиҳед. он чизе ки мардҳо бисёртар дӯст медорад, ин озодӣ. агар озодии мардро гиред, ҳамаашро идора кунед худатон, чӣ кор кардан дар кор, чӣ харидан дар кор, куҷо рафтан дар кор, чӣ хел кардан дар кор, ҳамаашро шумо худатон ба дастатон гиред, ҳама масъулиятро, озодиро аз мард гиред, мард меравад хиёнат мекунад. барқаст барои дар якҷо худашро озодона ҳис карда тавонистан, яъне ақлан вақте ки хиёнат мекунад, гӯё ки озод аст. аз ин сабаб ҳам хиёнат шуданаш мумкин. так овозам ҳаст духтаро? анакнун ин сабабҳои хиёнат буд. аз чӣ сабаб хиёнат шуданаш мумкин ва боз мегӯм, як сабаби аниқро гуфта наметавонем. вақте ки дар личная терапия индивидуально бо клиентҳо кор мекунем, худаш сабабаш меброяд, аз чӣ сабаб хиёнат шуда истодааст ва дар хиёнат шумо хал мекунед, зиндагӣ мекунед бо ин мард ё ки не. хоҳед зиндагӣ кунед, хоҳед зиндагӣ накунед, ҷудо шавед, лекин асосияш бояд ки ҳамин дардро сар додан. агар ин ҳисси хиёнатро, ҳисси фиребро сар натиҳед, ин дард худатонро мехӯрад ва баъди хиёнат, чӣ ки гуфтам ё ки нагуфтам, занҳо ёки ба депрессия меғалтанд, худашонро хароб кардан мегузаранд, яъне худашон ба нигоҳ намекунанд, худашонро тамоман азёд мебаранд, ягон кор аз дасташон намеояд, ларза мегирад, беқувват шуда мемонанд, яъне ки худхаробкунӣ. шавҳарашро контрол кардан мегузарад, яъне ки касе гап зада истодааст, куҷо баромада истодааст, аз куҷо омада истодааст, чӣ хел нафас гирифта истодааст, чӣ хел нигоҳ карда истодааст, чӣ кор карда истодааст, яъне ҳар як қадами шавҳарашро идора кардан ба ҳаракат мекунад. ё ин ки қасд гирифтан мехоҳад, яъне чӣ хел қасд мегирад, худашам ба қасд хиёнат карданаш мумкин, ягон кас қаси гап заданаш мумкин, ё ин ки барқасд зӯр шудан ба шурӯъ шудан ба ҳаракат карданаш мумкин. ва хаст ҳамин хел ҳолати хавотир, ва ин аллакай хавотири солим нест, хавотири нормал нест. вақте ки қариб то ҳолати касалӣ оварда расониданаш мумкин. барои ҳамин хавотир ба наф дидан занҳо ҳама ҷойро тоза кардан мегузарад. постелне бельё, хона, худашро тоза мекунад, худашро душ қабул мекунад, худашро хушрӯ мекунад, макияж мекунад, яъне ки ҳама ҷойро хушрӯ кардан ба ҳаракат мекунад. барои ҳамин хавотир ба наф дидан, барои бо дардаш рӯбарӯ нашудан, барои он ки
дар вақте ки бо хиёнат рӯбарӯ мешаванд занҳо, ин ҳақиқатро дидан намехоҳанд. фаҳмида меистанд, лекин бо ин дард рӯбарӯ шудан намехоҳанд, барои ин ки ҷудоям вазбин аст. аз ин сабаб хамехел шуданаш мумкин ва охиронаш аз ҳама муҳимаш ва бисёр такрор мешудагиаш ин бечорагӣ, ҷабрзидагӣ. ҳама ба гуфта, ҳама ба нолида, шавҳарам ман ба хиёнат кард, ухелин гуфта ҳама ба меноланд ва чанд қадар зан худашро бадтар ҳис кунад, он қадар беқувват мемонад. чанд қадар шумо беқувват монед, он қадар ҷозибаи шуморо тарк мекунад. аз ин сабаб мо бояд ки агар шумо бо хиёнат рӯбарӯ бошед, аввалаш ҳамин дардро сарсед. ҷудо шудан, бо шавҳар зиндагӣ кардан, ин чизро худатон қабул мекунед, қарор қабул мекунед. лекин ман ҳама вақт мегӯям, мо тиллоро эҳтиёт мекунем. аз дастам нағалтад, чиркин нашавад гуфта, барои он ки тилло қимат аст. агар оҳан бошад, оҳанро заминба мепартоем, чиркин мекунем, тамоман беэътибор мешавем, эҳтиёт намекунем. аз ин сабаб худатонро ҳама вақт тилло бинед ва фаҳмед ки чанд қадар қадри худро донед, он қадар шумо ба муносибати хуб мекунанд. ва медонед, худро дӯст доштане ки сархат мондан, ин дар бораи талаб кардан нест, ки манро бояд ки ҳурмат кунӣ, манро бояд ки дӯст дорӣ. ин хеле нест. ин ҳисси доҳилӣ мебошад, ин ҳисси ботинӣ мебошад. ва ғазаб ҳам ҳамин хел. бисёри занҳо ғазаби худро нишон доданро наметонанд ва намехоҳанд ҳам. барои он ки агар ғазабашонро нишон диҳанд, ба фикрашон зани ганда мешаванд. ва барои зани ганда нашудан, барои келини ганда нашудан ғазаби худро фурӯ медиҳанд, ёки ғазаб карданро намедонанд. як овозам ҳаст. ҳам бошад дастатонро бардоред, ёки плюс менед дар комментария. дубар интернет гум шуд. овоз ҳаст. хуб, ман больница рафтам ва дар больница мо ба ҳамин корфармондан гуфтанд ки ба хонаи ин беморон рафта пурсем чӣ хол доранд ва агар врач лозим бошад боз ҷиғ мезанем. баъд дар хонаи ду клиентам дар ҳафтаи оянда дидам онкологияро. якташ дар китфаш дорад опухол. ба фикрам злокачественный нест, доброкачественный аст, лекин опухоли калон ҷудоям дар китфаш истодааст. дигараш бошад онкологияи сина дорад. ва ҳар душ қачи суҳбат кардагӣ бошам, ҳамчун психолог не ҳамчун доктор. ҳар душ духтари нағз
یعنی که زنی نقص، یعنی که اگر آدم دختری نقص شده زندگی کند، همه به خوب گوید، همه به نقص فوریدن، به نقص تابیدن به حرکت کند، خودش را از یاد برارد، غضب خود را اعتراف کردن را نداند، غضب کردن را نداند، او همیشه حسهای خودش را فرو می‌دهد و онкология пайдо мешавад. Сабаби онкология дар ҳамин ғазаб мебошад, яки злость. Ва духтарони нағз, кӯдакои майда, одамоне ки дар позитсияи кӯдаки майда зиндагӣ мекунанд, онҳо ғазаб карданро намедонанд, намефаҳманд. онҳо қаҳр мекунанд, онҳо гирия мекунанд, онҳо гап намезананд, лекин ғазаб карданро намедонанд ва ғазабам намекунанд. барои одами нақс тобидан ба, барои одами боодоб тобидан ба. шахси комил бошад, зани комил, ӯ бо як нигоҳаш фаҳмонида метавонад ки ҳамин кор ба ин зан нафорид истодааст, ёки ин хел кардан мумкин нест будагиашро бо як назараш метавонад фаҳмонад. агар бо назараш фаҳмонида натавонад, ӯ мегӯяд чӣ хел ӯ мехоҳад. яъне ки мегӯяд ки ман ин хел намехоҳам, ман ба ин чиз намефорад, ман қатъи ин хел гап задан мумкин не. ва барои ғазаби худро эътироф кардан шарт нест ки шумо дод занед, баланд гап занед. лекин агар аз ягон чиз тарсед, масалан дар мошин рафт истодаед, мошин ягон ҷо зад, ёки водитель ронанда нодуруст хай кард, шумо тарсидед ки озӣ авария мешавед. дар ҳамин ҳолат дод задан ҳамин ҷараёнро, ҳамин ҳисро аз сар гузарондан мебошад ва ин дуруст. лекин хаб кардан, хай майли гуфта ҳичи нагуфтан, лекин тарсидан, ғазабнок шудан, ин аллакай ғазабро фурӯ додан мебошад. масалан, боз такрор мекунам, мошин хай карда истодааст, ронанда, таксист ёки дигар кас, ва нодуруст хай кард ки ихелин худи авария шудаги бар ин ҳолат бафтидед. Нашуд, лекин ҳамин ҳолат бафтидед. тарсидед ва ғазабнок шудед аз ронанда, аз сабабе ки ӯ худаш хосто ки нахоста ҳамин ҳолат бафтид. ва вақте ки шумо дод мезанед, ғазабнок мешавед, метарсед, амон ба берун бировардан тарсро, ғазабро, ин нормал ҳолат. ин ҳамин ҷараёнро аз сар гузаронидан ва озод шудан. лекин хаб кардан, ҷим истодан, ин аллакай ин ҳисро фурӯ додан, яъне ки саркӯб шудан. ҳисҳои шумо саркӯб шуда шуморо касал карданаш мумкин. лекин ғазаби худро эътироф карда тавонистан, нишон дода тавонистан, ҳиссиёти худро, эҳсосоти худро нишон дода тавонистан, эътироф карда тавонистан, ин дар бораи пул мебошад, ин дар бораи муносибатҳои солим мебошад. духтарои нағз бошад, онҳо наметавонанд ин хел карда, онҳо наметавонанд ҳиссиёти худро эътироф карда. онҳо интихоб мекунанд хаб карданро, тоқат карданро, ҷим шиданро. зато опухолро, саратонро зуд киштӣ мекунанд, айнан киштӣ мекунанд дар давоми солҳо. хафа шуда, ранҷида, хафа шуданам аз чӣ сабаб мешавад? Шумо ба ягон кас ғазабнок мешавед, асабатон бимерасад ҳамон кас, баъд мехоҳед ки ягон гап занед, фикри худро гӯед, лекин гап зада наметавонед, фурӯ медиҳед, хаб мекунед, хафа мешавед, меранҷед, зиндагӣ мекунед. агар одами комил бошад, шахси комил, ӯ гап мезанад, мефаҳмонад, ман қатъи ин хел гап задан мумкин не, ман ба ин хел гуфтан мумкин не гуфта. одаме ки комил нест ёки дар позитсияи кӯдак зиндагӣ мекунад, ӯ ҳама вақт ҳамин хел хаб меистад. ва урӯз навистагӣ будам дар телеграм, шумо баён мегум, ҳаст возрастная психология. вақте ки мо дар позитсияи кӯдакӣ зиндагӣ мекунем ва ҳозир шумо қатъи метавонем фаҳмида, агар шумо аз 0 моҳагӣ, аз 1 моҳагӣ то 3 солагиро гирем кӯдакро,
иҳо кӯдакҳо ман наметавонам гуфта зиндагӣ мекунанд ва дар кор, дар қабули клиентҳо бисёр ҳамин ҳолатро мебинам. Яъне ки намедонанд чӣ гуна аз интернет истифода баранд, аз телеграм истифода баранд, наметавонанд чӣ хел ягон ҷо бараванд, ягон кор кунанд. Яъне ки ман намедонам гуфта зиндагӣ мекунанд. Ягон савол чиям, ман намедонам мегӯям. агар шумо ман наметавонам гуфта зиндагӣ кунед, значит шумо дар синни соли то 3 солагӣ дармондагӣ ҳастед. яъне ки психикаи шумо, ҷаҳонбинии шумо дар ҳамин сола дармондагӣ аст. аз 3 сола то 6 солая ман худам мекунам. яъне ки кӯдакҳои майда аз 3 сола то 6 солая мегӯям ки ман худам мекунам. Худам хӯрок мехӯрам, худам обро ба стакан мемонам, худам ягон чиз мепӯшам, худам ягон ҷо меравам, гуфта худам мекунам мегӯям. лекин агар хӯрондан хоҳед, ягон чизро гирифта додан хоҳед, ӯ шумо қати ҷанг мекунад, гирия мекунад ва шумо кардаги корро шикаста, вайрон карда ман худам мекунам гуфта ғазабнок мешавад. агар шумо ҳама корро ман худам мекунам гуфта зиндагӣ кунед, кӯмак қабул карданро надонед, значит шумо аз 3 солагӣ то 6 солагӣ дармондагӣ ҳастед аз тарафи психологӣ ва ҳамчун кӯдаки 6 сола 3 сола зиндагӣ мекунед. аз 7 солагӣ то 12 солагӣ кӯдакҳо духтарчаи нағз мебошанд, яъне ки ба дигарон нағз тобидан ба ҳаракат мекунанд. аммо метавонем хеле, яъне ки чил буромада метавонем аз 3 солагӣ то 6 солагӣ мо бояд ки шумо қати ёд гирем аз дигарон кӯмак пурсиданро, кӯмакро қабул карданро. Масалан, агар кӯдакҳо ба нигоҳ кардан ба кӯмакро лозим бошад, шумо метавонед масъулияти ҷавобгарии худро фаҳмида, яъне ки ин фарзандони шумо ва дониста фаҳмида нянька гирифта, дониста фаҳмида садик ёфта кӯмак гиред, яъне ки садик ба мебаред ва барои калом кардани фарзанд, барои нигоҳ кардани ба фарзанд ҳамон нянька яки ҳамон садик кӯмак мерасонад. лекин масъулияти шумо дар он ҷо мебошад ки фарзандатон бехатар бошад. ин кӯмак гирифтан ва ҳамин вақтатонро ба дигар корҳо ҷудо карданатон мумкин. ва боз бармегардем ба синни аз 7 солагӣ то 12 солагӣ духтарои нағз. вақте ки шумо ҳаракат мекунед ба дигарон нағз тобидан ба, лекин ба дигарон нағз тобидан ба ҳаракат карда зиндагӣ кардан боз ҳам ба касалӣ оварда мерасонад, ба касалиҳои ҳархела, яъне ки желудочная железа касал мешавад, печень касал мешавад, ҳархела ҷойҳои шумо, органҳои шумо касал шуданаш мумкин аз сабаби он ки шумо ба худатон ҷабр карда ба дигарон нағз тобидан ба ҳаракат мекунед. мо метавонем барои худ нағз монем, барои худ нағз тобем, барои худ нағз бошем, лекин барои дигарон не. агар ман барои худ нағз шудан ба ҳаракат кунам, ин дуруст. лекин агар ман барои шумо нағз шудан ба ҳаракат кунам, ба дили шумо зиндагӣ кардан ба ҳаракат кунам, ин аллакай бад мебошад. ин худхаробкунӣ, худро худ хароб кардан, худро худ куштан бар ин. ва боз мегӯм, халаш дар он мебошад ки ман метавонам барои худ хуб шуда, барои дигарон не. ва аз 12 солагӣ то 16 солагӣ сар мешавад максимализм, яъне имрӯз мекунам, ҳозир мехоҳам, ҳозири худашро мехоҳам гуфта, яъне ҳозири худашро талаб кардан, камтар ҳаракат карда зиёдашро хостан. Масалан, агар хароб шудан хоҳед, имрӯз диета кардед, пага бояд ки 10 кило минус бошад. ин максимализм, яъне ин маънои онро дорад ки шумо дар синни соли 12 аз 12 сола то 16 сола дармондагӣ ҳастед. имрӯз якта ҳаракат карда пага зӯр мошинро талаб кардам, яъне имрӯз кор карданро сар кардед, пага маош талаб кардам. ин максимализм ва ин ҳам позитсияи кӯдакӣ мебошад. ва дар ҳамин синну солҳо ҳаст дигаронро иваз кардан лозим. яъне
ман бояд ки дунёро иваз кунам, одамҳо нодуруст зиндагӣ мекунанд, ҳама ганда ман нақс, ман бояд ки дигарро ба ёд диҳам, ман бояд ки дигаронро иваз кунам. Ҳамин хел гуфта зиндагӣ мекунам ва бояд фаҳмем ки дунё бехтарин, тоғри дуруст, одамҳоям бехтарин дуруст, ман ҳам бехтарин дуруст. Ягон касро иваз кардан лозим не, ягон касро дигар кардан лозим не. Ва ҳозир як парчаи дарси қонунҳои зиндагии хотирҷамиро гуфта меравам. Имрӯз ҳамин мавзӯъро гузаштем. Агар хоҳед ки як вазъият дигар такрор нашавад дар зиндагиятон, ин вазъият хиёнат мешавадме, қарздорӣ мешавадме, бепулӣ мешавадме, ҳамин вазъиятро ганда набинед, нафрат накунед, қабул кунед бояд ки ва дарс гиред аз ҳамин вазъият. Нагиред, ганда бинед, тоқат кунед, нафрат кунед. Ин вазъият такрор омадан мегирад то вақте ки шумо намефаҳмед. Кстати, ман пеш аз сар шудани курси қонунҳои зиндагӣ эфир кардани будам барои шумо ва боз ҳам фаҳмонидан, лекин успеҳ накардам. Курс аллакай сар шудагӣ аст, лекин боз ман шуморо таклиф мекунам барои он ки ҳамин қарор ба омадам ки 10 дарс мешавад. Дарсҳои ҷудо ҳам осон, лекин дар ҷояш мураккаб. Вақте ки истифода бурдан лозим аст ин қонунҳоро дар зиндагии худатон. Агар дар ёдатон бошад, ман бисёр мегуфтам ки ҳозирам мегум, вақте ки ман ягон чизро мехоҳам, ҳам то сарам ба ҳамон фикр мебиёд, ҳамон ниятам амалӣ мешавад. Яъне ягон чизро харидан хоҳам, ҳамон чизро ман ба тоҳфа мекунам. Ягон ҷо ба рафтан хоҳам, ҳамон чиз тез шуда меравад. Яъне ки ҳамаш бо осонӣ мешавад. Барои ҳамин натиҷа баям омадан ҳамин дарсҳо лозим. Барои он ки барои хоҳиши шумо тез амалӣ гаштанаш боварӣ лозим мешавад. А боварӣ ҳама ба ҳам нест. Ҳаст бисёр дудилагӣ, хавотир, мешадме, намешадме, пул дар кор, бисёр хондан дар кор, нафаҳмам чӣ, натонам чӣ гуфтагӣ. Бисёр дудилагиҳо ҳаст, бисёр фикрҳои нодуруст аст. Ва ин фикрҳои нодуруст ба шумо халал мерасонад барои зиндагии хушбахт сохтана. Ин дарс шумо ба хотирҷамиро, пурбаракагиро дода метавонад. Яъне ки бо воситаи ин дарс шумо метавонед ба ҳамин беҳтарин ҳолати хотирҷамӣ биёед. Ва ин қонунҳо то охири умратон ба шумо кӯмак мерасонад, барои он ки аз 3 сол зиёд шуда истодааст ки ман ин қонунҳоро дар зиндагиам истифода мебарам. Кай ки аз ин қонунҳо берун бошам, кай ки дудилагӣ, нобоварӣ сар шавад дар қалби ман, ҳам то ҳама корам нест мешавад, ҳама корам паст ба меравад. Пулам намемонад, корам пеш намеравад, муносибатом пароканда мешавад, ҳолатам бад мешавад, касал мешавам. аз ин сабаб ман фикр мекунам ки агар иштирок кунед дар курси қонунҳои зиндагӣ, ин беҳтарин тоҳфа мешавад дар ин моҳ. Барои он ки агар надонед, илм гирифтан ин як фарз аст ва дар моҳи рамазон ҳам илм гирифта, ҳам бо қалбамон, ҳам бо нафсамон чӣ мегирем? Рӯза мегирем. Боз чӣ гуфтанӣ будам? Боз медонед, ҳолати одам ҷудо ҳам муҳим. Одам чанд қадар ба қуввати позитив, ба қуввати мусбат пур бошад, қувваташ бошад, кайфияташ соз бошад, хушбахт бошад, он қадар атрофанги ҳолат, атрофанги одамҳо муносибати хушбахтона, муносибати хушмуомила мекунанд ба тарафи шумо. чанд қадар шумо хашмгин бошед, хавотир бошед, монда шуда бошед, он қадар атрофанги одамҳо дохилии шуморо дар аксашон нишон медиҳанд. яъне атрофанги одамҳо ин акси ботинии мо мебошад. дар дарунамон чӣ хел ҳолат дошта бошем, чӣ хел фикр дошта бошем дар бораи одамҳо, дар бораи худамон, ҳамин чизро одамҳо ба мо нишон медиҳанд бо ҳаракаташон, яъне ки тасдиқ мекунанд. аз ин сабаб фикрҳои худро идора карда тавонистан, нияти худро хуб кардан, ба худованд таваккал карда, бовар кардан,
такя кардан ҷудо ҳам муҳим. Лекин дигаронро гуноҳкор кардан, дигаронро айбдор кардан, бепулиро баҳона кардан, беҳаракатиро баҳона кардан, ин ҷудоям осон. ҳеҷ кор намекунӣ, ҳам ту баҳона мекунӣ. Пулам нест, наметонам, имконам нест, шавҳарам ганда. Осон. ҳеҷ кор намекунӣ, ҳам ту нолида мешинӣ, ҷабрдида шуда. зато ҳеҷ иваз намешавад дар зиндагиятон, ҳамихел мемонед. ин вазъиятро қабул кардан, ин вазъиятро ҳамчун овози худованд қабул кардан, худатонро иваз карданатон, муносибататонро иваз карданатон, ин ҷудо ҳам мушкил. ба ин чиз амал кардан дар кор, дигар хел зиндагӣ кардан дар кор. аммо азоб кашем ҳам дар он ҷое ки ба мо шинос аст, зиндагӣ карданро бисёртар дӯст медорем. яъне психикаи мо ҳама вақт барои мо шинос будагӣ ҳолатро, одамҳоро кашола мекунад. масалан, агар ман дар кӯдакиам одамҳои хашмгинро, ғазабнокро бисёр дидагӣ бошам, ҳозирам манба ҳамин одамҳо қатъи муносибат бурдан осонтар, онҳо манба зарар расонад ҳам. лекин одамҳои хушбахт қатъи, одамҳои хотирҷамъ қатъи гап задан манба ноқулай, барои он ки ман чӣ хел онҳо қатъи гап заданро намедонам. бо одамҳои ғазабнок метавонам чӣ хел гап заданам, ҳар када, хафа шуда, гирья карда. фаҳмидед? ғазабро идора кардан дар кор не, ғазабро буровардан дар кор, гап задан, нигоҳ қатӣ, фаҳмонида. ғазаб ин ман ба ин чиз нафурид ва ман ин хел мехоҳам. кадом вақта шумо ғазабнок мешавед? ман шумо ба нафоридагӣ корро кунам, шумо ғазабнок мешавед. значит ман ба гӯед ки Мадина, ман ба намефурад, накун. лекин бо нигоҳатон фаҳмонед. яъне ки дар ботинатон аввал ҳамин ҳиссиёти худро дида тавонед. ин ғазаб астми, қарғ астми, норозигӣ астми. ҳамин гуна хотирҷамиро бо бемасъулиятӣ бояд ки алиш накунем. хаст хотирҷамӣ, хаст бемасъулиятӣ. масалан, ягон ҷо ба дер монда, ман хотирҷамъ ҳастам, ман саросима намешавам гуфтан, ин бемасъулиятӣ. хотирҷамӣ ин амин вақте ки ту дер монда истодаӣ, ҳаракат кунӣ ҳам ва хабар медиҳӣ. мебахшед, ман дер мемонам, дер мекунам 15 дақиқа ва хотирҷамъ ҳамон ҷо ба расидан. ахавотир ту вақте ки ҳам гуфтӣ ки дер мекунӣ, боз дар роҳ хавотир мешавӣ. тезтар хай кунад маршруткаро, тезтар равам, тезтар кунам. ин хавотир. хотирҷамӣ ин ту дер монда истодаӣ, инро фаҳмидӣ, дидӣ ва хабар додӣ, ман 20 минут дер мекунам. тамом. хотирҷамъ меравӣ, мерасӣ. ту хавотир шавиям, саросима шавиям, ягон чиз иваз намешавад. ту все равно ҳамон вақт ба рафта мерасӣ. аз ин сабаб боз мегӯм мана. духтарои нағз ғазаб карданро наметонанд ғазаб кардан. онҳо интихоб мекунанд, ман чӣ хел ғазабнок нашавам, чӣ хел рашк накунам, чӣ хел ин хел накунам. яъне барои чӣ? шумо одам ҳастед, шумо робот нестед ки ғазабнок нашавед, асабатон вайрон нашавад. шумо одам ҳастед. асосияш инро гап заданро, гуфтанро ёд гирифтан. ҳақорат карда не, Мадина ту ганда гуфта. ман худамро ганда ҳис кардам, ман қатъи ин хел гап задан мумкин не, ман ин хел мехоҳам гуфтан, ин дуруст. ва якта техника барои шумо, агар ғазабнок бошед, мегиред якта падушкаро, болишро мегиред ва мезанед, ёки дод мезанед ҳамон болиша гирифта. ман ба ин чиз намефорад гуфта, ёки ҳамон одаме ки шуморо ғазабнок кард тасаввур мекунед ва мезанед. ҳамон одамро намезанед, болишро мезанед, падушкаро. зӯр кӯмак мерасонад. ё ин ки гап занед, бо овоз гӯед, ман ба ин чиз нафорида истодааст,
من غضبناک شدم. من در غضب شدم. من گیزلا شدم. همیشه میگویتم. خب بیاید اکنون برای خود وقتی که در استرس هستید یا که در خواطر هستید که پانیکا атака دارد، یعنی شما به میتابد که یگان چیزی میافتد یا که یگان چیز بسیار خواطر میشوید، برای شما جدایم زور کمک میرساند و دیگر آدم خوبایم برای با ресурсное состояние آمدن که با حالتی پرقوتی آمدن کمک میرساند. یک تکنیک میکنیم. برای این دستتان را ایخا کنید. چی؟ میتونید میخواد کردیستید دستتان رو و کردگی باشد. حاضر همین چیز رو در سرتان گیرید، در یاد گیرید. در وقت تکنیکا باید که میخواد کنیم. کساتی میدونید در دولت‌های عرب این صبر معنی رو دارد، یعنی که صبر کن معنی رو دارد. در تاجیکستان قسان میگویم. ما ایخل نمیکنیم و ایخل میکنیم دیگر خل. دستتون را خمیخل کرده استید. حاضر ما شما قطعی تکنیکا میکنیم و در وقت تکنیکا همین دستمون را خمیخل کنیم باید. تیار هستید، تیار باشید برای تکنیکا. دستتون رو بردارید. تکرار میکنم باید که ما شما قطعی خاطر جمع شینیم. کتفمون را آزاد مانیم، دستمون را آزاد مانیم، تنه خود را آزاد مانیم. فرزندمون ما به خلال نرسوند 10 دقیقه، هیچ که خلال نرسوند. چشممون را پوشیده چخور نفس گیریم، نفس براریم. تگ پاچکمون البته به زمین رسد، زمین رسیده ماند و نفس گیریم، نفس براریم، چشممون را پوشیم. از بینی نفس میگیریم، از دهان نفس میبریم. از بینی نفس میگیریم و از دهان نفس میبریم. و با هر یک نفس کشیمون تنه ما آزاد میشود. درد میانمون میماند، درد کتف میماند. همه مانده شدگیتون از تنه شما میبراید. باز نفس میگیرید، باز نفس میبرید و هر باره که نفس میگیرید شما از مانده شویتون، از زیقیتون آزاد میشوید. هر باره که نفس میگیرید خودتان رو سبک حس میکنید. چشممان رو تا وقتی که من نمیگویم گشودن ممکن نیست. اکنون تصور کنید اقیانوس را. خاطر جمع هستید، سبک هستید، آرام هستید و در لب اقیانوس راه رفته ایستادید، استراحت کرده. اقیانوس کبود می باشد، خوشرو می باشد، کلان می باشد، هوای تازه دارد. باز شکور نفس می گیرید و نفس می برارید. حس می کنید چقدر هوای تازه، کمتر خنک. حس می کنید چقدر آب اقیانوس به پاچکای شما می رسد. چقدر نفس می گیریم و چقدر نفس می براریم. خودمان را آرام حس می کنیم. اکنون حاضر شما قطعی آخرین بار
аз чӣ норозӣ шудем, аз чӣ ғазабнок шудем ба ёд мебиёрем. имрӯз мумкин ғазабнок шудед барои кӯдакҳо ёки зина ҳам мехел хоҳад шуд. ба ёдатон овардагӣ бошед, бо суханҳои худ эътироф кунед чӣ ҳолат шуд. яъне ки бо овоз гӯед чӣ ҳолат шуд, чӣ шумо ба нафорид. 30 секунд вақт медиҳам. дар ин ҳолат, дар ин вазъият чӣ ба шумо нафорид? гӯед, бо овоз гӯед. агар хоҳед ман ба шумо кӯмак мерасонам барои гуфтан, масалан, ман аз ту нафрат мекунам ёки ман аз ту ғазабнок шудам барои он ки ман ба ин чиз нафорид барои он ки ман худамро чӣ хел ҳис кардам. гӯед, яъне ки пур кунед калимаро бо фикри худ. анакнун фаҳмонед чӣ хел шумо мехостед, шумо чиро мехостед. бо овоз фаҳмонед ва нафас гирифтан аз ёдатон набурояд. аҳа, мефаҳмонем чӣ хеле ки мо мехоҳем, мегӯем яъне, ва боз чуқур нафас мегирем, чуқур нафас мебарем. шумо то ҳол дар лаби уқёнус мебошед. уқёнуси калон, хушрӯ, кабуд. тамошо мекунед атрофро. ҳис мекунед ҳавои камтар хунук, ҳавои тозаро. ва ҳис мекунед чӣ хел ба почакҳои шумо оби уқёнус мерасад. ва ҳар лаҳза танаи шумо ба сабукӣ, ба қуввати соф пур мешавад. анакнун дастатонро чӣ хеле ки ман пеш аз техника нишон додам ҳамон хел кунед. дута дастатонро. ва чуқур нафас гиред, нафас бароред. тасаввур кунед уқёнусро ва тамошо кунед атрофро, дарахтҳоро, дар атроф чиро мебинед. ва ҳис кунед чӣ хел дар қалби шумо ҳаст хотирҷамӣ. чӣ хел шумо худатонро озод ва сабук ҳис мекунед. чӣ хел қуввататон зиёд шуд. чӣ хел шумо хурсанд шуд истодаед. як мӯъҷизаи худоро мебинед. уқёнусро он қадар калон аст, он қадар тоза аст, он қадар хушрӯ мебошад. ҳавои тоза мерасад шумо ба. дарахтҳои кабуд, хушрӯ. ва дам мегирем. дар ҳамин табиат дам мегирем, ба қувват пур мешавем. нафас мегирем, нафас мебарем. худамонро озод ҳис мекунем. мушакҳои худро боз ҳам озод мемонем. идораро сар метиҳем.
ва танаи мо боз ҳам озод худашро ҳис мекунад. мушакҳои мо боз ҳам озод мешавад ва чуқур нафас мегирем, нафас мебарорем. табиатро тамошо мекунем. ва як ду се гуфта оҳиста чашматонро кушода метавонед. ҳама хел техника осон, он қадар чуқур нест, лекин шуморо бисёр пурқувват шуданатон ба кӯмак мерасонад, як сабаб мешавад. метавонед боз такроран иҷро кунед. ва ҳамин қатъи имрӯз ба тамом. боз шумо қатъи ба ин мавзӯъҳо бармегардем, боз шумо қатъи гап мезанем, лекин ба фикрам имрӯз ба мерасад. боз бо моҳи шарифи рамазон табрик мекунам. ҳаракат мекунам ки эфирҳои мо зиёд бошад ва шумоям дар комментария нависед кадом мавзӯъро шумо мехоҳед. ман ҳамон мавзӯъро тайёр мекунам ва то ҳафтаи оянда метавонед ба курси қонунҳои зиндагӣ қӯш шавед. имрӯз дуюм дарси мо шуд ва ман хурсанд мешавам. аз ин курс қаноатманд шуда хотирҷамъ шуда биравед ва ба ин чиз бовар ҳам мекунам. беҳтарин қонунҳоро меомӯзем ва асосияш он қадар зиндагии мо худохоҳ иваз мешавад ки чизе ки мо мехоҳем бо осонӣ мешавад, бо хотирҷамӣ мешавад. ва барои чи ин курсро ба ҳама тавсия додам? Барои он ки групповая терапия ки курси терапия ҳама ба тори наомаданаш мумкин. худам ҳам ҳамаро қабул намекунам, лекин айнан ин дарсҳо терапия намебошад ва аз бисёр фикрҳои ҷоҳилонаи шумо, бисёр фикрҳои нодуруст шуморо халос мекунад, озод мекунад. ва бо воситаи ин дарсҳо ба бисёри мақсадҳои худ ва бисёри муносибатҳои худатонро солим хушбахт сохта метавонед. барои он ки боз мегӯм, дар дохилии худ чӣ дошта бошед, дар атроф ҳамон чизро мебинед. атрофангиҳо ин ҳамто акси дохилии шумо мебошад. ва агар мавзӯи хиёнат бошад, метавонед ба консултатсия запис шуда метавонем шумо қатъи дар бораи ин мавзӯъ кор кунем. шаби хуш, ба хайр бошад ин техника, ин дарс ва боз шумо қатъи гап мезанем.